оё шумо медонед аввалин китобҳои дарсиро аз рӯи илмҳои дақиқ барои мактабҳои Афғонистон кӣ таълиф кардааст? Шахсияте ҳатто шоҳи пуштун Амонуллохон 2 маротиба шахсан аз ӯ хоҳиш кард ки то ки вазири маорифи ин кишвар шавад, аммо ӯ рад кард. Кӣ буд вай? албатта ки ин равшанфикр ва донишманди бузурги тоҷик Саидризо Ализода буд ва имрӯз мо бо шумо оиди ин бузургмард дар асоси ҳуҷҷатҳои бойгонӣ суҳбат мекунем. Бо мо бошед. Саидризо Ализода 15 феврали соли 1887 дар шаҳри Самарқанд, маркази тамаддуни тоҷикони дунё, дар оилаи бофанда ба дунё омадааст. Ӯ як нобиға, яъне вундеркинд буд. Аллакай дар синни 13-солагӣ дар матбуот кор мекард ва мустақилона зиёда аз 10 забонро меомӯхт. Ӯ аввалин китобҳои дарсиро аз фанҳои математика, геометрия, астрономия ва ҷуғрофия навишта, алифбои тоҷикӣ ва узбакиро мураттаб сохт. Инчунин аввалин луғати мукаммали русии тоҷикиро дар 2 ҷилд офарид. Барои ин хизматҳои бузургаш соли 1923 ба унвони фахрии қаҳрамони маориф сарфароз шуда буд. Даъвати шоҳи Афғонистон. Аввали асри 20 шоҳ Амонуллохон истиқлолияти Афғонистонро аз Бритонияи Кабир эълон кард ва реформаҳои аврупоиро оғоз кард ва дар ҷустуҷӯи зиёёни пешқадами минтақа буд. диққати шоҳро аввалин маҷаллаи ҳафтаинаи тоҷикӣ бо номи Шуълаи инқилоб ҷалб кард, ки онро Ализода соли 1919 таъсис дода буд. ин маҷалла чунон пурқувват буд, ки зиёда аз 10 давлатҳои ҷаҳон паҳн мешуд ва дар Афғонистон, Эрон, Тоҷикистон бошад, онро зиёд мехонданд. Шоҳ Амонуллохон бошад, дараҷаи илму заковати олими тоҷикро дида, шахсан аз ӯ даъват мекунад, ки ба Кобул кӯчад ва вазорати маорифи Афғонистонро ба оҳда гирад. бино ба маодҳои бойгонии осорхонаи хонагии Ализода дар шаҳри Самарқанд, ҳуҷҷатҳо шаҳодат медиҳанд, ки ин даъват 2 маротиба такрор шуда буд. Аммо чаро ӯ рад кард? Ҳар касе ки дигар мебуд дар ҷои ӯ барои ба даст овардани мансаб, бойгарӣ ва иззати ҳурматии шоҳона аз баҳри ҳама чиз мегузашт. Аммо Саидризо Ализода бошад, негуфт. ӯ ин пешниҳодро рад кард, зеро изҳор дошт, ки дилу ҷон ва хизмати ӯ дар даври ҳассос барои миллати худаш, барои халқи тоҷик лозим аст. дар он замон миллати тоҷик нав худро ҳамчун ҷумҳурӣ таъсис медод ва Ализода медонист, агар ӯ мерафт, халқаш бе роҳнамоии илму матбуот мемонд. Аммо Ализода вазифаро рад карда бошад ҳам, илмро аз ҳамсояҳо дареқ надошт. ба хотири эҳтиромӣ, реформаҳо ва ба хоҳиши шахсии шоҳ Амонуллохон ӯ зиёда аз 11 китоби дарсӣ ба забони форсӣ таълиф мекунад, ки ин асарҳо дар Лоҳур махсус барои мактабҳои Афғонистон чоп мешаванд. инҳо аввалин китобҳои дарсӣ дар таърихи маорифи Афғонистон аз фанҳои дақиқ буданд, аз ҷумла дар илмҳои ҷуғрофия, математика, астрономия, илми коинот ва ғайра. дар байни онҳо китобҳои таърихи ислом, илми коинот, маданияти ислом, аҳкоми диния, романи асри саодат ва дигар китобҳо чоп шуда буданд. ва албатта ки ин китобҳо таъкусии маорифи муосири Афғонистон шуданд. маҳз барои ҳамин Саидризо Ализода яке аз асосгузори маорифи муосири Афғонистон аст. бо ҳамсояҳо ёрӣ дод, аммо пойдевори ватани худро тарк накард. хизмати Ализода барои маорифи Афғонистон чунин бузург буд, ки онро худи Академияи илмҳои Афғонистон расман эътироф кардааст. тарихшинос, адиб ва академики машҳури Афғонистон Абулҳай Ҳабибӣ пажӯҳиши ин ҳақиқатро дар асарҳои илмии худ сабт намудааст. академик Ҳабибӣ дар китоби бунёди худ ҷунбиши машҳурият дар Афғонистон ва дар мақолаҳои маҷаллаи афсонавии Кобул Ариана дар солҳои 1960-1970 муфассал шарҳ додааст, ки чӣ тавр китобҳои Ализода дар маорифи Афғонистон инқилоб ва дигаргунӣ ба вуҷуд овардааст. аз ин ҳам зиёдтар бошад, академики афғонистонӣ шахсан ба Самарқанд меравад, то осори ин равшанфикри тоҷикро пайдо карда, ба номи ӯро
ба таърихи мактабҳои Афғонистон баргардонад. Шаҳодати ин ташриф бошад, имрӯз дар фонди осорхонаи Ализода дар шаҳри Самарқанд бо эҳтиром нигоҳ дошта мешавад. Ализода дар ватан бошад тамоми қувваашро барои хидмати халқи тоҷик сарф кард. Ӯ дар саргаҳи рӯзноманигории миллӣ мо меистад. Соли 1924 Ализода котиби масъули рӯзномаи машҳури Овози тоҷик шуд. Дар он ҷо барои таъсиси матбуоти тоҷик бо ҳамроҳии ӯ боз як бузурги миллат Нисор Муҳаммад Юсуфзай, вазири ояндаи маърифи Тоҷикистон кор мекард. Тамоми рӯзномаҳою маҷаллаҳои тоҷикӣ солҳои 1920-1930 бо номи ин ду гиганти нестшаванда вобаста ҳастанд. муҳаббати Саидризо Ализода Нисор Муҳаммад ба халқи тоҷик бепоён буд. Аммо мошини репрессияи Сталин дар охири солҳои 1930 ба зиёён раҳм накард. Соли 1937 Ализодаро ба тӯҳмати бар дурӯғи ҷосусӣ ба хотири робитаҳошон бо нашриёти хориҷӣ Афғонистону Ҳиндустон ба ҳабс гирифтанд ва 24 декабри соли 1945 дар беморхонаи зиндон вафот кард. номи ӯ даҳҳо солҳо сиррӣ нигоҳда шуда буд. Аммо имрӯз бошад ҳақиқат ва номи Саидризо Ализода ва дигар қаҳрамонони тоҷики Тоҷикистон ба мо бармегарданд. Дар Самарқанд осорхона, мактаб ва кӯча ба номи Саидризо Ализода ҳаст. мероси ӯро дар тамоми минтиқа аз Тоҷикистону Афғонистон то Эрон меомӯзанд. Саидризо Ализода ва дигар қаҳрамонони тоҷик исбот карданд, ки олими ҳақиқӣ аз тамоми сарҳадҳо болотар ҳастанд. ватандӯстии ҳақиқӣ миллати худро ба ҳеҷ кадом курсии вазирӣ иваз намекунанд. бародарон ва хоҳарон, таърихи асилиро бидонед ва омӯзед. аз гузаштагони бузурги худ фахр кунед. ҳамеша ҳуввияти худро, фарҳанги худро, забони худро ҳимоя кунед. зиндаву сарбаланд бошед. бо шумо будам Шоҳ Ҳакимӣ. ассалому алайкум.